фурудгоҳи Жуковск қарор дорам, яъне ки вилояти Москав. ба диққати ҳамаи шумо расонидани ҳастам, ки аз компанияи Red Wings билет нагиред, яъне чипта нахаред. Хусусан рейси Жуковск-Ташкент, ки аз соати 21:00 аз Жуковск гӯё мепарад ва соати 3 шаб дар Ташкент мерасад. Илтимос билет нахаред. дар ин самт билет ин компания Red Wings мебошад, дурӯғ аст, нахаред. Ина ин билете ки печат карда гирифтагиянд. Ина хушрӯ нигоҳ карда истед, марҳамат. аз ҳамин билет нахаред. Ҳамин рейс нест. Рейси Red Wings Жуковск Ташкент нест рейс. Илтимос нахаред. Соати 21:00 гӯё мепарад ва соати 3 шаб мерасад. Ин аллакай ман дуюм нафар ҳастед, ки дар ин ҷо вомехӯрам. Якташ бечора ҳозир писараш билетиш гирифт рафт Айдамадедова мепарад. ай Санкт-Петербург омадагӣ буд. Ин дигариш ина аз Рязан омадааст. Ина ин бародар худаш ина ин бародар ки шухсута. Як гап зан ки ай ҷо билет харидӣ чӣ гап шуд? Ма Карлос я билет ай Рязан харидам. Я бачаи узбек мара гуфтам ки билет харидуд. Ба телефонаш чез компютер. Зад гирифтуд амихет омадам. Рус я бин фарши буромадай. Ихе билет нестай, ихе рейс нестай уман меган дар Жуковский. Нахирана билет. Ин нахаринам ки ман мондам. Ай касаб рава мегирана хубтар аст. Ай касаб бин хубтар ай касаб. Ай дасти бачо нагирин хеди. ина бародар омадааст, ина бечора ина билет пулу ахириш қатӣ омадааст, ина инҷа мондааст. Ҳозир бародарро хоҳиш кардем ки ёрдамаш кунанд ки ба ватан фиристемаш. Через Ташкент бечора билет гирифтааст. Ина билеташ нест. Ина ман як тасодуфан ҳаминҷа омадам, як нафара фиристодани ҳаминҷа дидам. Бечора на телефони овод дорад, на як карта, на як чӣ. Ина як кас нависта ки бачаҳои морам аз Сарат омада рафтем, гуфтем ки неста Айдамадидова билет гирифтем. Ина дидед? аз ҳамин компания Red Wings нагиред, бародарон. Red Wings, компания Red Wings. ҳаман номаша дар ҳамун сарномаҳа навистам. Ин рейсҳо неста, ина навистагӣ аст ки рейс значит WZ8973 Boeing 737-300 эконом 27.07.2021 мисол билет гирифтааст. Village Жуковский соати 21:00 прилёт международный аэропорт Ташкент соати 3 шаб. Ин дурӯғ аст, нагиред. Авиакомпания Red Wings нагиред ни в коем случае. Теперь буду по-русски повторять. Ребята, все, кто меня слышит, не покупайте через сайты билеты на рейс. Ну, рейсы разные бывают. Например, здесь у меня сейчас написано Red Wings 8973 по маршруту Жуковск, Ташкент. 21:00 вылетает из Жуковска, 3 часа ночи якобы прибудет в Ташкент. Пожалуйста, не покупайте. Не покупайте, пожалуйста, потому что все это сгорит. И вот уже второй, один из Фари был недавно, сын с Питера прилетел. Сейчас сын взял билет и уехал с этого Домодедово. А вот парень, вот мужчина из ВОСЕ не может выехать. Сейчас вот ребят попросил, кто поскольку может, собрать деньги, чтобы ему купить билет. Ходжи из Балашиха, Сунатуло, агар шароит дошта боше, если возможность есть, помогите ему уехать домой, чтобы билет купить ему. Я еще час-полтора здесь буду. Барой амин, ходжи агар шароит боше, амира юрдам кинем, барудар равад. Ма бачаи восе ёфтем як таним таша хай вада карани юрдам мекунем. Ҳадяқал то ҳам Ташкент билет гирем, миҷа срочный билетиш 8800 то 10000 даст багаж кати. گفتمش که خب بیاوریم جای دیگر جا کنیم، میگه مزام نیست. نباشه گفتم که بیاوریم جای کار مثال هست، جای کاری افتام میتیم تو مثال و میشه. وقتی بلیط با یک برادر دیگر через اینترنت گرفته دو دستش. برای همین نخرید از اینترنتی بلیط را. این بلیط ها همش دروغن.
ба дигарорам расонед ки ҳамин билетҳоро нахарам. ин ҳамин компания Red Wings тамоман нахарам. рейси Жуковский Ташкент ҳар рӯз мефурӯшанд. ин мардак ҳозир хардааст. ман дар интернет омадам барои паго дидам 5600 чанд пулай. ба умеди арзониш накунед, фиреб мехӯред. хатича хай бародар якум бор мебиёяд, баъзеш намедонад. барои ин кору бор ҳамин хел аст. илтимос нагиред, ҳамин билетҳо арзонро нагиред, ки ҳамаш баъд ин ҳамин хел ба умеди арзон ҳамин хел мешавад. сураташа парто ака сурати билета ман ҳамун Red Wings навистам дар ҳамун боло компанияра. ира дар инҷа сурат гирифта наметунам. дар ин комментариҳо монда намешавад, дар WhatsApp ира намешавад. билета беҳтараш авиакассаҳо рафта харед ё ки аз худи компания аз чи ин через aviakassa.ru харидагӣ. ҳарчанд ки aviakassa.ru компанияи хеле хуб аст. намедонам сабаб дар чи. пештарам чанд нафарро муроҷиат кардам. беҳтараш аз кассаҳои харед ки онҷо аз онҷо рафта метавонед гирифта. ина як нафар дигар муроҷиат кард, аз 135 ё 45 ҳазор додааст. 4 нафар аз Тоҷикистон билет харидааст. бо воситаи як нафари дигар билетҳо фалшиви биромаданд. дар рейс нест. ду рақамаш намерасидааст аз сифрҳошон. ин акун ӯ бача гирехта гум шудааст. акун намедонам тоҷикистонӣ гирехтааст. адреси хонааш гуфтан ҳамун дар ҳамун дамадедова мегӯянд, дар ҳамун ҷои ПЦР мекунанд. ҳамунҷо дабдааст гуфтам ман билет мефурӯшам, биё арзонта ман дадатим. акура дигар ҷо намеёвӣ. ин аниқ билетҳо фалшиви. 145 135 ё 45 145 ҳазор 4 нафар да. бечора зана кӯдакошда гирифтааст. барои ҳамин эҳтиёт кунед ки ҳамин ба чунин ҳодисаҳоро вай нашавед. баъд Мирзораҳим Жуковский Термиз, агар рейс Термиз бошад мо билетш мегирем Термиз наздиктара, не ки ҳозир ҳамин Ташкент гуфта истодан. Термиз нагуфта ҳаст ё не? ҳозир ман як дақиқа мепурсам. Щас як дақиқа. гап зада истодааст. Не ман имрӯз рейси хуҷандам дар инҷа задеш кашидааст. рейси ошам задеш кард. гап зада истодааст. хай мо мепурсем ки кадомеш бошад, агар ҳамун наздиктара вай мекунем. ба ҳамин хотир эҳтиёт кунед бо як борига бародарон хоҳарон. ина ин бародар ина мондаст бечора ина борош ина мондааст ина. хай ҳаракат мекунем ки ҳозир ёрдамаш кунем, ягон маблағ ҷамъ кунем фиристемш. ман инҷа тасодуфан омадам, як кори шахсӣ доштам. ин бародар адам якташ омад, боз яктаст. ина як боз пеш аз омаданам баъзеатон мисол чанд сол омаде патент накарда илтимос тафтиш кунед, баъд биёед ки ина инҷа як бародар омадааст. зани кӯдакош ина як кӯдакша гузаронду, занаш қатӣ кӯдакша гирифт, зани чиш қафоноӣ меравад, назад меравад. мисол маъни 10 сола шуҳардониян, мисол вай нашидааст. на ма таксистон дер мебияд. охи баъд як ҷои соз бире бишине. охи инам як болина лифкати бироен боло сидени дошта боша. ягон ҷо охи ин кӯдак маиб мешавад айҷа. бародарам билеш фалшиви бурмадааст. ӯ як табуд фалшиви исфара, инаишам фалшиви. инаишам фалшиви. ҳозир ягон чи ёрдамаш кунем, ҷамъ кунем маблағ билет бигирем. бачора исмус бурмадааст. ана хел. хай бо оилата як бурга гап зан, ягон чи хирока вай бошад, бира ягон ҷо биёр битешу миёрам. пурс ки кадом авқот иҷозат аст ки бо ҳар чиза иҷозат не ин оила шума дар Тоҷикистон духтарчаш гузаште, оилаш запрет қатъи кӯдак. ин кӯдакша мебара, ӯ мондиян. ба ҳамин хотир илтимос вай кунед ки нигоҳ кунед дар як аэропорти майдак мисол бинед ки дар як рӯз чанд проблема аст. ҳолон ки мисол ман худи тоқа 3 проблемаро дидам. агар инҷа бисёр мисол мешавад проблемаҳо чи, ба ин хотир эҳтиёт кунед. мисол
Ана ина мардум ҳама борубан шу инами ҳама галагос ки илтимос эҳтиёт кинед боқӣ саломат бошед дар паноҳи худо расоне ки билет нахаранд мардумаи ҳар ҷо где попало